президенти Тоҷикистон Эмомали Раҳмон рӯзи 17 апрел бо як сафари расмӣ ба Русия меравад. Мақомот мегӯянд дар ин сафар масъалаи муҳоҷират дар авлавият хоҳад буд. дар бораи сафари қарибулвуқӯъи Эмомали Раҳмон ба Москав ахиран Антон Силуанов, муовини раиси ҳукумати Русия хабар дод. Силуанов дар ҷарони сафараш ба Душанбе гуфт, ин сафар такуни ҷиддие дар равобити ду кишвар мебошад. ба қавли мақомоти Тоҷикистону Русия дар ҷарони сафари Эмомали Раҳмон ба Москав асосан 3 санади нав ба тасвиб мерасад. инҳо созишнома дар бораи ҳамкорӣ дар бахши муҳоҷират, созишнома оиди сармоягузории Русия дар иқтисоди Тоҷикистон ва санад дар бораи равобит дар бахши энержӣ. ҷузъиёти ин санадҳо расман ошкор карда намешаванд, аммо қаблан мақомоти тоҷик гуфта буданд ки масъалаи авфи 226 000 шаҳрванди Тоҷикистон ки аз ҳаққи вуруд ба Русия маҳрум ҳастанд дар баррасии ҷиддии мақомоти ду кишвар қарор дорад. зимнан рӯзи гузашта нахуст-вазири Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ҳам ба Русия пешниҳод кардааст ки арзиши патент ва андозҳоро барои муҳоҷирони тоҷик арзон кунанд ва як маъракаи дигари қонунигардонии буду боши муҳоҷирон дар Русия баргузор шавад. ҷоиз ба таъкид аст ки дар соли 2017 дар пайи маъракаи авф дар Русия 122 000 муҳоҷирони тоҷик буду боши худро қонунӣ карда буданд.